писараке аз корманди сирк ки бо фил бозӣ мекард пурсид: шумо чаро ин ҷонвари бадҳайбату азимҷусаро бо як ресмони борик баста мегардед? ин ҳайвони пурқувват аст, метавонад раҳо шуда ба атрофиён зарар расонад. Сиркбоз гуфт: ман ин филро аз хурдӣ калон кардаам. аввал бо як банди ғафс мебастам, ҳарчанд кӯшиш мекард фоида надошт. раҳо шуда наметавонист. ниҳоят ба тақдир тан дод ва имрӯз ҳам бовар дорад ки маҳкуми якумра аст. ҳатто барои раҳоӣ ҳаракат намекунад. хаёлаш ин ресмон ҳамон банди ғафс аст. мо ҳам шояд пойбанди риштаҳои ноаёни чунин фикрем ки имрӯзамонро беҳтар аз дирӯз карда наметавонем. аммо чунин нест. роҳу равиши беҳтари зиндагӣ дар ҳар нафаси мо ноҳуфта аст. агар касе мегӯяд ки накун, намешавад, беҳуда аст, ин дурӯғ аст, ман кардам нашуд, 40 сол вақтамро сарф кардам нашуд, ин дурӯғ аст. ӯ натавонист, шумо метавонед. бовар кунед. фақат бояд бовар дошт ва амал.